Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай шаби 22 октябр турнири калони UFC 280 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир, муҳориба байни ду топови ҷангвари вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра ва Ислам Махаҷов барои камарбанди вазни сабуки UFC хоҳад шуд. ҳозир боша мо ба шумо промо ролики ин муҳорибаро пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. Аллакай тӯли чанд сол аст ки Ҳабиб Ислам Махаҷовро беҳтарин дар ҷаҳон меномад. Ӯ чемпиони навбатӣ мешавад. Ӯ зидди дигарон бартарии калон дорад. Ӯ ҳамаро аз роҳи худ нест кард. аммо дар аввал ӯ бояд ки бо Чарлз Оливейра вохӯрад. Чарлз Оливейра роҳи дароз дошт. Ӯ аз ҷавонӣ ҷангидааст. Расман ӯ чемпион нест, аммо барои ҳамаи мо ӯ чемпион аст ва ман ин муҳорибаро интизорам. Дар ин ҷо чизе намерасад, дуруст? Чемпион ном дорад ва ӯ Чарлз Оливейра аст. Чарлз ду Бронкс. вақте ки Чарлз Оливейра меҷангад, ӯ доимо худро чемпион ҳис мекунад ва ба монанди ваҳшӣ меҷангад. ӯ доимо риск мекунад. доимо худро дар хатар мемонад. ӯ бо ягон кас бозӣ намекунад. ӯ яки якбора аз ҳама яроқҳои худ тир сар медиҳад. гӯш кунед ки ман ба шумо чӣ мегӯм. ҳавобаландии шуморо мекушад. ин хатогии калони шумо мешавад. ягон кас маро аз зиндагӣ дида сахттар зарба зада наметонад. дастаи онҳо хеле ҳавобаландӣ мекунанд ва ин чиз хатогии калони онҳо мешавад. вақт фаро расид. ман ғалабаҳои зиёд дорам. ман тайёрам барои унвон. ман ин камарбандро мегирам. ислам бениҳоят бақувват аст. ӯ дар ҳақиқат хатарнок аст. ислам, одамон намефаҳманд ки ту чӣ қадар дар гӯштин бақувватӣ. ӯ танҳо гӯштингир нест. ӯ техникаи усулҳои бениҳоят хуб дорад. агар ки ман текдаун гузаронам, пас ҳар яктаи онҳоро фавран шикаст медиҳам, чунки дар ин вазн ман аз ҳама бақувваттарам. вақти гирифтани ин камарбанд расидааст. ин аз ҳама муҳорибаи вазнин дар карьераи Ислам мешавад, чунки дар тамоми мавқеи муҳориба ӯ дар хатар аст. дар стойка хатар, дар замин хатар. Чарлз Оливейра дар гӯштин ба ӯ проблема месозад, чунки баъди текдаун ӯ метавонад ки Исламро нафасгир кунад. ман камарбанди худро бармегардонам. чемпион ном дорад. ин Чарлз Оливейра аст. ман барои тамоми дивизион проблемаям. ман чемпионам ва камарбанд танҳо аз ман аст. ӯро ягон кас намефаҳмад. ӯ ба англисӣ гап зада наметавонад. забони англисӣ муҳим аст. агар ки ту пулҳои калон кор кардан хоҳӣ, пас ту бояд ки ба англисӣ гап занӣ. ӯ дар UFC 7 маротиба фавран шикаст хӯрдааст ва акнун ӯ дар вазни ман чемпион аст. ман хеле ғамгинам. ҳавобаландии шуморо мекушад.